салом ба кулли муҳоҷироне ки берун аз Тоҷикистон ҳастед. Ина ҳамин рӯз холам ба хонаи ман меҳмонӣ омад. Гуфтанием ки як тақрибан 7 сол мешавад фарзандаш аз Тоҷикистон баромада рафтагиай тарафи Москва, Россия, Миср. 7 сол мешавад ки хола чанд сол Қазоқистон рафтагиай. 7 сол мешавад ба шумо на занг мезана. Ку чӣ гуфтанем ба ҳамин фарзандтон? Як бор овози фарзандтона. Фарзандаш Сангимурод чӣ гуфтане навзи қай Сангимурод шунавидаста бошӣ, яки дидаста бошӣ модарта, ба модарат занг за аҳволпурсиш кар.